имрӯз 23 март дарҳои терминали рақами 1 фурудгоҳи душанбе ки парвозҳои байналмилалӣ маҳз тариқи ҳамин терминал сурат мегиранд бастааст ва гуфта мешавад дар имрӯз ягон парвози махсус ба нақша гирифта нашудааст. аммо тавре шумо мебинед пушти дарҳои ин терминал чанде аз нафароне ки қаблан чипта харида буданд ҷамъ омаданд ва онҳо мегӯянд ба хотире ки дар баргардонидани пули чиптаашон мушкилӣ доранд ба ин ҷо омаданд ва мехоҳанд бо намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоӣ суҳбат кунанд. онҳо мегӯянд ки намояндагони ширкатҳои ҳавоӣ ба онҳо гуфтаанд ки омода ҳастанд сафарашонро ба парвозҳои баъдӣ гузаронанд, аммо дар додани маблағ каме мушкилӣ доранд. Мумкин аст я барем пеш фарзандумон ина натунистем рафта. Рейс мубод 27 соати 4:30. Нест самолёт ина инҷа бехоб да берун штагӣ. Чанд рӯз шуд дар инҷо ҳастед? Один аст муштагӣ дар инҷа. бо гузашти 3 рӯз аз манъи парвози ҳавопаймоҳо ба тоҷикистон муроҷиат ба мақомоти расмӣ барои бозгардонидани шаҳрвандони дармонда дар фурудгоҳҳо афзудааст. муҳоҷирон дар Русия ва онҳое ки парвозҳояшон аз рӯзи 20 март боздошта шуд ҳам аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам бо муроҷиат ба намояндагони дипломатии тоҷикистон мехоҳанд илоҷе карда мардумро ба ватан баргардонанд. зимнан ширкатҳои ҳавоии тоҷикистон Somon Air ва Tojik Air дар чанд рӯзи охир парвозҳои махсус ба кишварҳои хориҷ анҷом доданд ва шаҳрвандони тоҷикистонро ба кишвар ворид карданд ва мусофироне ки тариқи ҳавопаймоҳо ба тоҷикистон оварда шуданд ба карантин фаро гирифта шуданд. аммо муддати кӯтоҳе баъд аз ҷойгир кардани онҳо дар урдугоҳи кӯдаконаи Зимчуруд мусофирон бо ирсоли видеоҳо ба радиои озодӣ ва ҳам нашри аксҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз вазъи номуносиби нигаҳдорӣ дар урдугоҳ шикоят карданд. ва ҳам одами сулфа мекардагӣ дар ҳамон ҷо хоб, ҳам одами табдор дар ҳамон ҷо хоб, ҳама намуди одамонро дар як ҷо дар як утоқ 12 нафар ҷо карда буданд ки хатари гирифторӣ ба на танҳо коронавирус, тамоми намуди вирусҳо, бемориҳо хеле баланд буд. баъди шикояти даҳҳо нафар аз шароити номуносиби карантин дар яке аз осоишгоҳҳои Варзоб, мақомоти расмӣ онҳоро ба осоишгоҳи дигар ва шифохонаи ба Душанбе интиқол доданд. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.